Ассалому алайкум. Хуш омадед ба канали ман. Нави ман Умеда мебошад. Номи пурраи ман Кулиева Умедаҷон Кароматуллоевна. Шумо хиёл накунед ки ҷонаша ман худам қатъ кардам, не. Дар шиносномаам ҳамин тавр нависта шудааст. Хай оила давидаги одамои наздик Умеда мегуфтан аҷон мезанам. Бо як-ду кличка дорам. Хай вайро бадтар гап мезанам. Ман наворбардориро хеле дӯст медорам. Видеосъёмка карданро хеле дӯст медорам. Чанд бор видео кушодам, то ба охир нарасидам. Намедонам, мумкин ки аз сабаби тарсиш бошад, ваҳм бошад, ҳарос бошад. ҳозир ман мехоҳам ки ҳамин каналамро то ба охир барам. Вақта шуда 2016 солда ай байни духтаро якум духтари влогер ман будам. Дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк гузоред, савол ва пешниҳодҳои худро дар зери видео гузоред. Ана каме дар бораи худам нақл мекунам, каме шинос мешавем. Ман Кулиева Умедаҷон Кароматуллоевна. Таваллудам соли 1995 ҳаст. Айни ҳол 23 сола ҳастам. соҳиби оила ҳастам. Шавҳар дорам, як фарзанд дорам, як духтарчаи хушрӯяк дорам ки айни ҳол дар бағалам шишта истодааст. Ана ин канал ба ҳама мувофиқ мебиёяд, ҳам ба писарҳо, ҳам ба духтарҳо. Дар ин канал шумо ҳаёти оилавии манро мушоҳида карда метавонед. Мумкин ки ягон пухтупаз шавад, мумкин ки ягон мастер-класс шавад, ё ки просто суҳбати дӯстона, суҳбати озод шавад. наворҳо ҳаракат мекунам ки ҳар 2 рӯз пас барояд, яъне 2 рӯз мебарояд, 2 рӯз дигар намебарояд. аз ҳама блогерҳои дӯстдоштаи ман ин Катя Клэп мебошад. Якум блогере ки ман дидам наворҳояшро ин Катя Клэп мебошад. ба ман наворҳои ӯ хеле махбуб аст. Баъд аз блогерҳои тоҷик бошад, ба ман Арзанда канал ва Таҷмама махбуб аст. гуфтам ки пеш вақт ман бисёр канал кушода будам, 3-4 та канал кушода будам. Я хелоша логин паролёша айдам бироварам, я хелошда чӣ гум айни раҳ гаштам. Лекин ин каналама ман мехоҳам ки то ба охир расонам, насиб карда бошад. Агар хоҳиш мекунам обсужденияда гапҳои безеб наисед. Якум очередь худатонро ҳурмат кунед. хай ҳар як шахс ҳуқуқ дорад ки фикри ақидаи худро гузорад, лекин ман ҳуқуқ дорам ки фикри ақидаи худро ба амал биёрам. чичида булолохи ҳаёти ман ҳаёти оддӣ мебошад. ба дигар занҳо хеле монанд аст. оилама нигоҳ мекунам, фарзандам нигоҳ мекунам. Яки барибир ҳамин завқи ки видеосъёмка кунӣ, ки ҳавас дорам ки блогер шуданда вақт меёбам ба ҳама чиз. ана бинед охи, ана бинед охи. ин монанд неста, ин копия оташа. ин видеои нахустини ман дар ин каналам мебошад. марҳамат дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк гузоред. хеле хурсанд мешавам. медонам ки дар Россия хеле зиёд муҳоҷирон ҳастанд. хеле зиёд муҳоҷирон каналҳои блогерҳои тоҷикоро тамошо мекунанд. ман ҳам мисли шумо муҳоҷир ҳастам. айни ҳол дар Федератсияи Россия кор мекунам ва ҳаёти худро ба пеш бурда истодаам. майли хай то видеои оянда.
Хейга.